дар таърихи навини тоҷикистон ягон соҳаи хориҷии халқи мамлакат мисли самти муҳоҷирати меҳнатӣ имконият надорад ки ҷамъият ва давлатро аз ҷиҳати молиявӣ дастгирӣ намояд. ҳаҷми пули интиқолии муҳоҷирони тоҷик қариб ба нисфи маҷмӯи маҳсулоти дохилии тоҷикистон баробар будааст. ба қавли Анвар Бобозода, раҳбари тарҳи муҳоҷират дар низоми Академияи улум, муҳоҷирон дар соли 2022 беш аз 5 миллиарду 220 миллион доллар ба кишвар ворид намуданд. ин маблағ ба 49.2% маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ баробар аст. маблағҳои интихобшудаи муҳоҷирон даҳо баробар аз даромади содироти мамлакат барои фурӯши маҳсулоти миллӣ дар бозорҳои ҷаҳонӣ ва аз ҳаҷми сармояи хориҷӣ зиёдтар мебошад, ки он муҳоҷиратро бо қисмати аз ҳама муҳими маблағгузории иқтисодии Тоҷикистон табдил дода истодааст. дар ин слайд нишондиҳандаҳои маҷмӯи маҳсулоти дохилии кишвар, ҳаҷми интиқоли пул ва таносуби он ба маҷмӯи маҳсулоти дохилии мамлакат, ҳаҷми сармоягузории мустақими хориҷӣ дар Тоҷикистон барои давраи то соли 2022 оварда шудааст. ҷаноби Бобозода мегӯяд, омори расмии Вазорати рушди иқтисоду хадамоти гумруки кишвар бозгӯи онанд, ки пули муҳоҷирон назар ба маблағи маҳсулоти содиротии кишвар зиёдтар аст. вай ба радиои Озодӣ шаҳр дод, ки арзёбиёяш бар пояи маълумоти расмии идораҳои давлатии Тоҷикистон буда, дар соли 2024 низ саҳми муҳоҷирон дар рушди иқтисоди кишвар назаррас боқӣ мондааст. моёншо Маҳмадбекзода, директори пажӯҳишгоҳи меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ гуфт, фаъолияти муассири диаспораҳои тоҷик дар Русия метавонад ба беҳбуди кори муҳоҷирон ва афзоиши даромади онҳо таъсири мусбат расонад. шуморае ки зиёда аз 80 ҷамъият аст, ҷамъиятҳоянд ки амал карда истоданд. имрӯза асосан интиқоли пули муҳоҷирон дар тамоми давлатҳо вобаста ба ҳамин ҷамъиятҳо аст. агар ино мустаҳкам бошанд, агар ино дар давлати қабул дар сатҳи масалан имрӯза сиёсӣ интегратсия ёфта бошанд, на балки иқтисодӣ, мо медонем ки ҷамъиятҳои мо бисёр ҳам фаъоланд, ҷиҳатҳои иқтисодӣ бад нестем, лекин мутаассифона ҷамъиятҳои мо имрӯза масалан тоҷиктаборони мо дар шакле ки шакли сиёсӣ дар назар дорем дар давлати Россия камтар мо нисбат ба дигар давлатҳо дар назар дорем Арменияну ва Озарбойҷон пасттари заифтар аст, дуруст аст. ки имрӯз масалан ин теъдоде ки масалан ин гапҳое ки мо мешунавем, агар дар Думаи Россия мо чанд депутат агар тоҷиктабор медоштем, мумкин аст ин бо беҳтар буд. муҳоҷирон дар баробари таъмини хонаводаҳояшон дар бунёди иншооти гуногун сам гузоштаанд. ба иттилои расмӣ, соли гузашта онҳо бо 300 миллион сомонӣ 206 иншоотро дар Тоҷикистон сармоягузорӣ карданд. маълум нест онҳо ин корро ихтиёрӣ анҷом доданд ё бо супориши мақомот. суҳбатҳо аз нақши пули муҳоҷирон дар пешрафти Тоҷикистон дар ҳолест, ки баъди ҳамла ба толори Крокус фишор ба муҳоҷирони тоҷик дар Русия ва ихроҷи онҳо аз ин кишвар зиёд шудааст. бо таваҷҷӯҳ ба ин, Бонки ҷаҳонӣ дар гузориши ахири худ пешгӯӣ карда буд, ки мумкин аст соли 2024 интиқоли пули онҳо ба Тоҷикистон кам шуда, ин ба вазъи иқтисод таъсир гузорад ва суръати рушдро суст кунад. феълан манбаи асосии даромади муҳоҷирони меҳнатии Русия буда, дар ин нишаст таъкид шуд, ки танҳо рӯ овардани корҷиён ба ин кишвар дуруст набуда, тағйири самти муҳоҷирати меҳнатӣ муҳим аст. Основной поток мигрантов из Таджикистана сейчас в России. ҷараёни асосии муҳоҷирон аз Тоҷикистон ба Русия мебошад, аммо аз 1 то 5% муҳоҷирони мо аз Русия ба дигар кишварҳо мераванд. теъдоди муҷаввизҳои аввалия ба Аврупо афзоиш ёфта истодааст. бубинед, аз 1588 ба 4035 нафар расидааст. бояд бархе аз сиёсатмадорони Русия дарк кунанд, ки муҳоҷирони мо витаминҳои иқтисодиёти Русия мебошанд. чархаи гуногунсамтии муҳоҷират дар Осиёи марказӣ аз ҷумла дар Тоҷикистон ба кор даромадааст ва пеши роҳашро гирифтан ғайриимкон аст. Уже запущен. Остановить диверсификацию невозможно. мушкили дарёфти ҷойи кори муносиб боис шудааст, ки солона садҳо ҳазор нафар барои пайдо намудани маоши беҳтар ба муҳоҷирати корӣ ба Русия раванд. ҳарчанд мақомоти тоҷик солҳои ахир талош дорад пойбандии муҳоҷирати меҳнатиро аз Русия камтар кунад, то ҳол дар ин самт ба комёбие даст наёфтаанд.